занаки урус мақсад хоб кард ба саг, занаки урус хоб кард ба негр. Assalomu alaykum do'stlar aziz, videoni ta oxiriga go'sh qiling. Iborat mardimi граница дахил дора гапои қабеҳем. Ҳозира шаб гӯш кунед иша. Ду нафар дар кора ки ин ҳами 17 парвоз мекунад. Ай Москва, ай аэропорт Домодед парвоз мекунем гиҷо ва Арабистона. Ду нафар. 150 ё 107 ҳазор ба русӣ мешава, $1200 ба мегем доллари амрикоӣ. ҳаҷи умра ду нафар. Илтимос кадмет қарзи доре наравӣ, қарз накунӣ наравӣ. Касе шароит доре. Ширкати Замзам нем рақами 1673 Акай Ҳасан. Илтимос лайкора бигзоре. Иншаллоҳ соқ саломат бурда миёрем. Даи $1200 ҳамаи шароитҳои хуб муҳайё аст. хурду хӯрок қати агар бихоҳӣ $1400, аммо бисёр одамо бе хурду хӯрок мегиранд $1200. Гаснисом наздик Макка, Мадина, виза ҳамаш дар медорад. Хуб бародаро, ду нафар дар кора. хуб гуфтанӣ ҳаста масъалаи шахсое ки граница пересекат мекунӣ. Шахсоне ки зиндагӣ мекунӣ дар Москва ё Московский област. Падарои азиз, бачаҳои ёш дар адело футболтон доранд. Дар адело футболтон доранд. Дар границаҳо либосотона мебароранд, дар мобайни поҳату ба шата зада истодиянд. Нахо мардакои калон дигар кори дига надоре. Асри 21 ҳамин мефорад бирад зам бигӣ. Мефорад бирад чикор кун, хуна бирад чӣ мегӯянд? 6 мобад 7 мобад бес ёк занта биги биё наход чунин тамошо мекунӣ. Дар граница футболшон кардаастем ба кадом хотир шуморо мегум пага видеоро мепартон бебинед иншаллоҳ. Мардакои калон дар дарини ҳамча навистагиянд ки ака ба забони худмо бигем бол перевод мекунанд бизичор баъзеш ҳастанд. Занаки урус мақсад хоб кард ба саг, занаки урус хоб кард ба негр. Ҳамин хеле вақте меқапаншу чӣ меган вақте ки авҷа меқап телефоношо проверка мекунанд, дар телефоно нависагиянд ки хулосаи гапои гуфтагим. Баъд меқапан футболшо мекунанд, шумо хеле каласен. Мақсад мебахшед агар мегум ака русский секс, женщина русская спала такой. Ҳамин хеле охай дига кори дига надоре иқа секс пакс қавр бало тамошо мекунӣ. Мембре бигири я ҳоҷи Мирзо як сахту номер аст, як чиз тамошо кунӣ. Мардакои калон ба худо қасам ай адел омада озя бача гирия мекунад ки футбол калон изорошо набро овардан ба дубинке шабидан шу. Дар граница бачаҳо бурданшу ба мега дар граница моро чикор мекунад. Дар граница чум чикор то мекунанд? Агар ҳамтари телефонои шумо боша, телефона мека чизои фаҳшо тамошо дорад. Агар ин хай тамошо кардӣ, хато кардӣ, кули банда хатокор аст. Ҳама вақти рафтан ту ақлан удаличон кунӣ. Чӣ шуда? ба ҳамон хотир накунӣ. Илтимос бигирӣ, удалит кунӣ. Ҳамин чизоро тамошо накунӣ. бибине ки хай чизи соз тамошо кунӣ. Як чизи ба маъни ба ҳамон хотир аз барои худо сарҷам ше. Худо нигаҳдор, бахшиш камакак вақти эҳсосиётишам намедонам бахшиш кадмет хафа карда бошам. Падаро модаро ҷо бисёр тамошо мекунанд. Чизои фаҳшо тамошо накунӣ. Мардум дига кори дига надори як чизи тарбиявӣ, як чизи илм. Саймурод давлат мисли ҳамошо тамошо кунӣ. Саймурод давлату ҳоҷи Мирзо як илм омӯзӣ пешрав тараққӣ биёрди. Асри 21 мо гирифтем навак фаҳш қавр бало. Худо ҳидоят мекунад. Дуогӯ боше бахшиш.